ассалому алайкум духтаро, чӣ хеш мо ҳаматон аст, саломатиятон аст. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳаститон. Инҷа ман як рӯз ду рӯз дам гирифтам. Имрӯз бо новыми силами омадам инстаграм. Ҳозир историҳои нав ба нав мешад. Имрӯз бисёр история мешад, барои он ки як рӯзое мешад ки ман якта дута история мекунам ҳамикати хаб, баъзе вақт мешад ки як 88 история мекунам. Барои ҳамин имрӯз вот такой день. Имрӯз история беҳад бисёр мешад. Бахши зиёд духтаро кӯдакои овозаш пуромадост. Вақти ман озвучка кардастагим ба ман инҷа аввал видео мекунам ба ҳазур, баъд 6 вақта ман ёфта озвучка мекунам. Духтарчаи калоним чӣ қадар духтарчаи калон шудааст, чӣ қонака шудааст, ёрдам метиҳад чӣ қадар ман ба хаварчаша нигоҳ мекунад. Вақте ки ман уборкаи сар кунам, баробари ман уборка мекунад, ё ин ки ягон ҷоя незаметна уборка карда мемонад. Баъд ман ба вай мекунад, нишон медиҳад ки ман посмотри, гуфта уборкаоша нишон медиҳад. ҳама ҷо топ тоза карда мондагӣ, хушта карда будаже. намегӯй ки ҳамҷоя бачи майда уборка кардагӣ. ман бошад накун мегӯм уборка, барои ки фикр мекунам ки монда мешад. барои ки всё-таки уборка не для детей. Хай ёрдам тиҳад, ягон игрушкаша вай кунад, ба сар кунад, заправка кунад кроваткаша, но не уборка, да, ҳозираш ба майдаин. Барои ҳамин не всё равно мекунад. инҷа уборкаи қариб тамом кардам. Ман бояд ман ин барои средствои посудашӯӣ ягон дозатор гирам, дозатори хушрӯе ки ҳаминҷо вписатся кунад ҳамин кухнява. Баъд коврик барои мани ин посуда қоқ шуданаш гирифтан дар кор. Habiba mama. Habiba. ассалому алайкум духтаро ва занҳои азиз, ҳар яке шуморо ба кор ба компанияи Faberlic даъват мекунем. Ман зани хонашин ҳастам ва директори компанияи Faberlic. Ҳар 21 рӯз аз ин компания зиёда аз 10,000 сомон маош мегирам. Занҳои азиз, ҳамин номерои ватсапи ман ба нависетон, ман ба шумо ҳамаи он маошҳое ки ҳар 21 рӯз мегирам нишон медиҳам. Бо шумо суҳбат мекунам, кора дар бораш маълумот равон мекунам. Агар ки ба шумо кор махкул шавад, ман шумои номнавис мекунам ва ба шумо кора бепул меомӯзонам. Занҳои азиз, омӯзиш ва номнавис шудан бепул аст. шумо аз хона набаромада баробари корҳои хона, баробари фарзанд нигоҳкунӣ, боз метавонед ки ҳар 21 рӯз маошҳои беҳтарин гиред аз ин компания. Боз ба ғайр аз ин компания ба мо бонусҳои калони пулӣ медиҳад. ҳар 21 рӯз маошҳои беҳтарин, боз бонусҳои пулии калон. Метавонед ки аз хона набаромада, занҳои азиз, кӯча ба кӯча борҳои Faberlic фурӯхта гаштан дар кор нест. духтаро, як бор дигар мегӯм, кор бо тариқи телефон аст. асосан мо дар WhatsApp ҳамкорӣ мекунем. ҳамин номерои WhatsApp-и ман. Метавонед ки маълумоти муфассалро дар WhatsApp аз ман гиред, با من صحبت کنید، شناس شوید. اگر که شما با کار مشغول شوید، من شما نام‌نویس میکنم. زنهای عزیز، در کماند من زیاده از 3000 نفر زنهای موفق هستند که هر 21 روز معاش خوب میگیرند و شما نیز یکی از پیشقدم‌ترین زنها در این کمپانی شده میتوانید. باز چی در کار است برای ما زنها؟ از خانه نبرایم، کوچه به کوچه نگردیم، تربیت فرزندانمون که مشغول شویم با برزمی این معاشای بهترین گیریم. زنهای عزیز، از یگان چی خواطر نشوید. هیچ کس شما مجبور نمیکنه که خریدهای کلان کرده کوچه به کوچه فروخته گردید. ما از خانه نبرآمده کار میکنیم. زنهای عزیز، من خودم صاحب 3 فرزند هستم و از خانه برآمدن نمیتونم. یعنی که من از خانه نبرآمده همین قدر معاشای کلان میگیرم و با شما نیز همین گونه کار رو میآموزم. رحمت کلان برای توجهتان.